заминларза, обхезӣ, болоравии сатҳи оби дарёҳо, хамидани ярч ва ба ин монанд офатҳои табиӣ ҳастанд, ки ҳамасола боиси хисороти ҷиддӣ дидани шаҳрвандони Тоҷикистон мегардад. Соле нест, ки дар Тоҷикистон моҳҳои апрел ва май бе талафоти ҷонӣ ва хисороти молӣ сипарӣ нагардад. Барои мисол, рӯзҳои 4, 5, 9, 14 майи соли 2009 дар натиҷаи боронгарӣ омадани сел ва хамидани ярч дар ноҳияи Хуросон 207 манзили истиқоматӣ қисман ва 134 манзили дигар ба пуррагӣ хароб гардид, ки хисороти расида ҳудуди 5 млн сомониро ташкил карда буд. Ҳамин гуна офати табиӣ моҳи майи соли 2010 дар шаҳри Кӯлоб 534 манзили истиқоматиро валангор кард. 134 бинои зист ба пуррагӣ нобуд гардида, чандин нафар ба ҳалокат расиданд. Заминҳо ки дар серроҳат ҷойгиранд дар асоси хулосаи комитети ҳолатҳои фавқулодда дар онҷо тақсимоти замин қатъиян маълум ҳаст. заминларзае, ки 7 декабри соли 2015 дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд, аз шиддати он, ки 6.2 дараҷаи ҷадвали Рихтерро ташкил медод, бештар аз ҳама мавзеи бартанги ноҳияи Рӯшони Бадахшон зарар дид. Дар 7 деҳаи ин ноҳия зиёда аз 200 манзили зисти сокинон ва биноҳои маъмурию иҷтимоӣ ба пуррагӣ хароб шуда, ҳудуди 900 бинои дигар қисман зарар диданд. 7 декабри соли гузашта заминҷӯбӣ шуд, 6 балл буд шаҳри Душанбе. Баъд мо гурӯҳи корӣ кардем. Гурӯҳи корӣ мо ҳама хонаҳои истиқоматии баландношонае, ки дар шаҳри Душанбе сохта шуда истодаанд, ҳамаро рафта дар омада дидем, як ба як муайян кардем. Баъди ин хато накунам 21 январ буд, мо як семинар гузарондем бо конструкторҳои будомон. ҳама лоиҳакашо конструкторҳои ҷамъ кардем. ҳамонҷо гуфтем, ки ҷоба хатогиҳо ҳаст. ҳоли баъзе тарқишҳое, ки дар деворҳо пайдо шуданд, ва тарқишҳои зарарнок набуданд, мо ҳамиҳои ҳамаша муайян кардем. баъд тавсия додем, ки оянда то 5 ошона мо пишкари мебуроем, болош хонаҳои истиқоматӣ ҳамаш аз сангҳои ва блокҳои сабук сохта мешавад. мо ин тавсияҳои додем, тағйиротҳое ба меъёрҳои қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Будомот ворид кардем. нисбати ин мо кор бурда истодем, хавотир нашавем. Ягон бинои истиқоматие, ки то ҳамин давра сохта шудагӣ буд, ҳамон 6 балба ягон осеби сахт дидагиш нест. офатҳои табиие, ки зарари он пурра бартараф нагардидааст, дар давоми 25 соли охир дар Тоҷикистон садҳо ададро ташкил медиҳад. Ба ҳисоби миёна ҳамасола дар Тоҷикистон 187 офати табиӣ рух медиҳад. ҳар соле то ба 30 маротиба ҷунбиши эҳсосшавандаи замин ба амал меояд. дар 10 соли охир дар Тоҷикистон 208 маротиба заминҷунбӣ ва 114 ҳолати обхезӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аксарияти он талафоти ҷониву молиро дар пай дошт. аз соли 1997 то соли 2015 дар Тоҷикистон 3326 ҳодисаҳои табиӣ ба қайд гирифта шудааст, ки хисороти расида ҳудуди 3 миллиард сомониро ташкил медиҳад. акнун масъулони сохторҳои гуногуни давлатӣ дар пайи кам кардани хисороти ҷониву молие, ки аз офатҳои табиӣ ба аҳолӣ мерасад, чораандешӣ мекунанд. ҳозир мо як қатор лоиҳаҳои қарори ҳукумати ва ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия дода пешниҳод мекунем. аз он ҷумла масъалаи сохтмони хонаҳои шаҳрвандон дар зонаҳои хавфнок. ҳозир супориш додам дар семои сеюм харитаи минтақаҳои хатарнока муайян мекунем ва пешниҳод мекунем дар ин минтақаҳои хатарнок умуман сохтмон ва ҷудо кардани замин ба сохтмони хона манъ карда шавад. ҳозир супориш гирифтагиам кормандони ситодаи ноҳияви вилояти кумита муайян мекунанд минтақаҳои хатарнока хариташа тартиб дода ба ҳукумат пешниҳод мекунанд. яке аз роҳҳои пеши офатҳои табиӣ хисорот дидан ҳамин аст.
аз офатҳои марбут ба табиат на тоҷикистон балки кишварҳои пешрафтатарини олам низ эмин буда наметавонанд, зеро аз ин гуна офатҳо инсоният имконияти гурез надорад, вале бо коркард ва роҳандозӣ намудани механизми муайяне метавон зарарҳои аз табиат мерасидаро ба тартиби муқарраршуда бартараф сохт. иёлати Калифорния яке аз минтақаҳои калонтарин дар амрикост. имрӯз мутахассисони соҳаҳои мухталифи ин штат пайи омӯзиши зилзилаҳои қаблан рух додаанд ва аз рӯи ҳолату мавқеи хатҳои зилзила онҳо муайян мекунанд ки заминларзаи навбатӣ боз кай эҳтимолияти рух додан дорад. беш аз 300 коршинос харитаи зилзиларо сохтаанд ки дар он шаҳрҳои зери хавфи заминларза қарор дошта бо аломатҳои махсус ишора шуданд. хати Сан Андреас яке аз хатҳои пурхавфтарини зилзилахез дар штати Калифорния дониста мешавад. охирон заминларзае ки маҳз дар ҳамин хат рух дода буд соли 1906 ба вуқӯъ омад ки он хисороти зиёди моливу ҷониро дар пай дошт. хати Сан Андреас ки миёни заминҳои Калифорния мегузарад, калонтарин хати зилзила ба шумор меравад ки 1300 километр дарозӣ дорад. мо кай ин хатро эҳсос кардем. 150 сол қабл мардум ба ин ҷо омада таҳҷоӣ шуданд ва дар ин муддат ду заминҷунбиро аз сар гузаронидем. якум соли 1857 бо қувваи 8 балл, дуюм заминҷунбӣ соли 1906 бо қувваи 7,8 балл ба амал омада буд. олимони соҳаи геология ва зилзиласанҷӣ аз ҳисоби сераҳолӣ будани Калифорния ин хатро хатардоштатарин дар дунё баҳодиҳӣ карданд. хати Сан Андреас 20 миллион сол пеш дар натиҷаи бархурди қиширҳои уқёнуси ором бо замин пайдо шуд. дар ин ҳолат замини уқёнус зери замини Калифорния даромада ором гирифт. аз ин пас дар ҳамон нуқта хати Сан Андреас пайдо шуд. аз рӯзи пайдоиши тарқиш то ба имрӯз ин хат ба 1300 километр тӯл кашид. тибқи мушоҳидаи зилзиласанҷон дар Калифорнияи шимолӣ ҳамарӯза аз 150 то 200 заминҷунбӣ ба қайд гирифта мешавад ки қисми зиёди он эҳсоснашаванда аст. зилзилаҳои 3-4 балад дар 2 ҳафта ё ҳар моҳе як маротиба эҳсос мешаванд. ҳамасола хати Сан Андреас ба дарозии аз 5 то 7 сантиметр ҳаракат мекунад. аз оғози пайдоиш то ба имрӯз ин қишри сурух пайдо кардаи замин ҷои худро аллакай 300-400 километр иваз кардааст, яъне ба пеш ҳаракат кардааст. нишонаҳои асосии ҳаракати табиии замин дар тағйири қабатҳои хок ва нишонагузории олимон мебошад. заминҷунбиҳои қисмати шимолӣ ва ҷанубӣ дар солҳои гуногун аз он гувоҳӣ додааст ки ҳаракатҳои тектоникӣ фаъолтар гардиданд, вале қисми миёна ки байни ҷанубу шимол ҷойгир аст, дар ин ҷо ҳаракати ҷунбиши қишри замин ба қайд гирифта нашуд, яъне аз ду тараф ҳаракат набуд. он танҳо дар миёна ба қайд гирифта шуд. барои ҳамин ҳам мо ҳисоб карда баромадем ки дар ин гуна ҳолатҳо дар вақти номуайян ин заминҳо ба ҳаракат медароянд, зеро мавҷи фишор ба амал омада заминро мисли резина ёзиш медиҳад. ҳангоме ки шиддати фишори мавҷ ба якборагӣ коҳиш меёбад, заминҷунбии шиддатнокро ба вуҷуд оварда метавонад. аз рӯи натиҷаи тадқиқотҳои мо дар чунин ҳолатҳо заминҷунбиҳои то 8 балла ба вуҷуд омаданаш мумкин аст. ғайр аз ин заминҷунбиҳои зиёд бо шиддатнокии камтар ба амал меоянд. зилзилашиносони Калифорния тахмин мезананд ки эҳтимол давоми 20 соли оянда заминҷунбии 6 балла ба амал ояд. дақиқияти он то 99% ташкил медиҳад. мумкин аст ки заминҷунбии пешгӯишаванда 6,5 баллро ташкил кунад. аз эҳтимол дур нест ки қувватнокии он то ба 7 балл расад. аммо зилзилаи 7 балларо ки метавонад хисороти ҷонию молиро дар пай дошта бошад, мо онро то 30 солаи оянда пешгӯӣ кардаем. заминҷунбиҳои шиддатноки харобиовар коршиносонро водор ба он кард ки дар самти омӯзиши зилзилаҳо фаъолияти пурсамарро роҳандозӣ конанд. халид мусаллам ҳамчун директори маркази тадқиқоти муҳандисии зилзилаҳо дар минтақаи уқёнуси ором фаъолият мекунад. маркази мазкур барои муайян намудани хатҳои тавлидкунандаи зилзила фаъолият бурда, аз рӯи он дар кадом минтақа чӣ гуна иншоот сохтанро тавсия медиҳад. ҳукумати амрико барои бунёди шаҳру маҳаллаҳо ва чӣ гунагии сохти иншоот хулосаи мутахассисони маркази мазкурро истифода карда, аз рӯи он стандартҳои навро барои корҳои сохтмонӣ қабул мекунанд. Mission of the center is
моҳияти асосии ин марказ дар он аст ки мо бояд доимо дар масъалаи заминларза кор карда бо пешниҳоди ҳисоботҳои илман асос дошта зарарҳои инфраструктуриро кам кунем. ман дар ин ҷо хисороти мерасидаро дар назар дорам ва бо ин роҳ мо бояд кӯшиш кунем ки талафоти ҷонӣ низ коҳиш бидиҳем. мо дар се самт геология, сейсмология ва муҳандисӣ кор мекунем. тадқиқотҳои мо нишон доданд ки мо бояд бештар дар самти шаҳрсозӣ таваҷҷӯҳ зоҳир кунем. имрӯз биноҳое ки сохта мешаванд ба стандартҳои махсус мутобиқ карда хоҳанд шуд. мисол дар амрико манзилҳои зист бештар аз чӯб сохта мешаванд. биноҳои баландшона бошад, аз механизми оҳан бунёд шуда истоданд. чӯб сабук аст ва вазни бештар ки надорад, метавонад ба заминҷунбиҳо тобоварӣ кунад. механизми оҳанӣ бошад, барои биноҳои баландшона муносиб, бехатар ва тобовар аст. биноҳои чӯбине ки дар натиҷаи заминларзаҳои қаблӣ осеб дида буданд, аз он сабаб буд ки таҳкурсии онҳо аз бетон сохта шуда, пайвастагии онҳо на чандон устувор буд. аз ҳамин хотир ҳангоми ларзиши замин чӯб аз болои бетон лағжиш хӯрда, ба соҳибмулкон зарари ҷисмониву моддӣ расонд. мақсади мо он аст ки мардум бояд қабл аз ба амалҳои аз офатҳои табиӣ огаҳ бошанду вобаста ба он манзилҳои зисти устувор ва тобовар созанд. дар ин замина ҳукумат низ бояд дар вақти банақшагирӣ ва бунёди биноҳои баландшона таваҷҷӯҳ ба ин масъала кунад. маркази тадқиқоти муҳандисии зилзилаҳо дар минтақаи уқёнуси ором дар ҳамкорӣ бо комиссияи бехатарии сейсмологӣ дар штати Калифорния фаъолияти муштарак дорад. дар баробари омӯзиши хусусиятҳои тектоникии заминҳои Калифорния ҳамзамон бо донишгоҳҳои беш аз 100 кишвари олам ҳамкорӣ дошта мубодилаи таҷриба мекунанд. комиссияи бехатарии сейсмологӣ дар иёлати Калифорния аз рӯи хулосаи коршиносон пешниҳодоти муайянеро ба ҳукумат ироа кардааст ки вобаста ба он масъулон чораҳоро доир ба коҳиш додани хисороти ҷониву молӣ меандешанд. комиссияи мазкур ки соли 1975 пас аз заминҷунбие ки дар минтақаҳои ҷанубии Калифорния ба қайд гирифта шуда буд таъсис ёфт. мақсад аз рӯи кор омадани ин комиссия дар он аст ки ҳангоми офатҳои табиӣ ба ҳукумат машварат бидиҳад ки чӣ гуна рафтор кардан лозим аст. мо танҳо машваратчӣ ҳастем. то имрӯз мо ба ҳукумат чандин пешниҳодҳо кардем. чуноне ки шумо медонед, Калифорния штати хеле калон аст ва ҳамаи пешниҳодҳои мо наметавонанд сари вақт иҷро шаванд. пас аз соли 2014 пешниҳодҳое ки мо ба ҳукумат кардем, 12-тои он қабул гардид ва аз рӯи он ҳукумат кор карда истодааст. мо пешниҳодҳое ки ба давлату ҳукумат мекунем, мехоҳем онҳо ҳарчи зудтар амалӣ шаванд, аммо иҷрои онҳо дар амал каме мушкилтар аст. мо бояд ба як хулосаи умумӣ биёем ва ҳаракат кунем ки ақаллан ҳамкории худро дар як сатҳи муайян ба роҳ монем. охирон ларзиши замин бо шиддати баланд ки дар шаҳри Напаи Калифорния рух дода буд, хисороти зиёди молиро ба бор овард. коршиносон бар онанд ки хисорот метавонист бештар гардаду талафоти ҷонӣ низ афзояд. аммо ҳамкории ҳукумат бо коршиносон ва мардум ин гуна талафотро то андозае коҳиш дод. дар асоси хулосаи мутахассисон, қисме аз корхонаҳо ва соҳибкорон аз рӯи стандартҳои пешниҳод гардида биноҳои тиҷоративу манзилҳои зисти худро аз нав бо масъолаи сохтмонии замонавӣ мустаҳкам кардаанд. ҳодисае ки дар шаҳри Напа рух дода буд, дар 20 соли охир аввалин заминларзае буд ки дар шаҳри калон ба вуқӯъ омад. нахустин коре ки мо анҷом додем, хостем фаҳмем ки он пешниҳоду хулосаҳое мо карда будем то кадом андоза иҷро шуданд ва чӣ суде дод. бояд гуфт ки аҳолии Калифорния 25% зиёд шуда, иқтисодиёташ 3 маротиба афзудааст. ин омил метавонист таъсири бузург ба аҳолӣ, иншоот ва соҳибкорӣ расонад. мо мехостем фаҳмем ки сармоягузории мо то кадом андоза метавонад дар ҳолатҳои рух додани заминларза хисоротро камтар кунад. вақте мо санҷида баромадем, биноҳое ки кӯҳна ва бо санг сохта шуда буданд, қисман вайрон гардиданд. биноҳои аз рӯи тавсияи мо сохта шуда бошад, танҳо дар низоми таъминоти об, қубурҳо, ташноб ва механизми сӯхторнишониашон харобиҳо ба қайд гирифта шуду халос. пас аз муайян намудани ин ҳолат, мо ба хулосае омадем ки дар ин самт бояд корҳоро ҷоннок намоем. The earthquake occurred in August 24th of 2014. дар натиҷаи заминларза ба мо хисороти зиёде расид. биноҳои зиёд хароб шуданд. ҳудуди 300 нафар ҷароҳат бардошт ки аз ин шумора 18 нафарашон бистари бемористон шуданд.
зарари молӣ ҳудуди $20 миллион ташкил кард. соҳибкорону ангурпарварон зарари калон диданд. Инфраструктураи биноҳои таърихӣ низ вайрон шуданд. дар самти туризм низ хисороти зиёде дидем, зеро дарвозаҳои шаҳр барои сайёҳон баста гардид ва мо ба хотири бехатари онҳо наметавонистем сайёҳонро барои ворид шуданашон ба маркази шаҳр иҷозат бидиҳем. наздики 150 бино зарар дид, ки дар онҳо зиндагӣ кардан ғайриимкон шуд. то ҳол 60 бино холӣ мондааст, ки онҳо таъмир мешаванд. биноҳои таърихие, ки дар ин ҷойҳо мавҷуд буданд, камтар мушкилӣ доштанд. барои барқарорсозии онҳо қарори ҳукумати иёлат ва федералӣ лозим буд. дар дигар самт мушкилӣ надоштем. корҳоямонро ҳарчи тезтар анҷом медодем. дар умум 16 биное буданд, ки барқарорсозии онҳо ғайриимкон шуд. 18 бинои дигар ба соҳибкорон тааллуқ дошт. 8 дигараш бошад аз сокинони маҳаллӣ буданд, ки онҳо пурра аз байн бурда шуда, дар ҷои онҳо биноҳои нав сохта шуд. дар дигар иморатҳо корҳои барқарорсозӣ ҳанӯз ҳам идома дорад. Рик Молинари аслан ба соҳибкорӣ машғул аст. ӯ қаҳвахонаи хусусии худро дорад. ба ақидаи ин соҳибкор имкон буд, ки хисороти заминларза боз ҳам камтар карда шавад, агар соҳибмулкон аз рӯи маслиҳатҳои коршиносон амал мекарданду дар мустаҳкамсозии биноҳои тиҷоративу манзилҳои зисти худ каме хароҷоти молӣ мекарданд, зарар то андозае камтар мегардид. бо қавли Рик Молинари, ӯ барои мустаҳкам кардани бинои қаҳвахонаи худ $500,000 сарф кардааст. ба ҳамин хотир бинои тиҷоратии ӯ дар заминларзаи Шашбала устувории хуб нишон дод. таъмири бинои дар пушти ман буда 2 сол давом кард ва бинои чапи ман то ҳол таъмир мешавад. биноҳое ки дар атроф буданд зарари ҷиддӣ диданд ва ман имкони тиҷоратамро давом дода надоштам. дар соли якум пас аз заминларза 75% муштариёнамро аз даст додам ва то ҳол ман имкон пайдо накардам, ки тиҷорати қаблиямро ба пуррагӣ барқарор созам, зеро корҳои таъмирӣ дар биноҳои вайроншуда то ҳол идома доранд. дар ин маҳаллаҳое ки ман тиҷорат дорам, биноҳояш аз соли 1830 сохта шуданд ва онҳо ба стандартҳои умумӣ мутобиқ карда нашудаанд. тавре мебинед, бинои дар паси мо қарор дошта аз 3/1 ҳиссаи он вайрон шудааст. ман пештар бо пешниҳоди комиссия бинои худамро аз нав таъмир ва мустаҳкамаш кардам. корҳои мустаҳкамсозиро ман 3 сол пеш оғоз кардам. 4 моҳ пештар аз заминҷунбӣ ман корҳои бозтаъмириро анҷом дода будам. аз рӯи маслиҳати комиссия тамоми биноҳое ки пеш аз соли 1950 сохта шуданд бояд мустаҳкам мешуданд ва ман ин корро ҳам кардам. ман хушҳол аз онам, ки ба маслиҳати мутахассисон гӯш додам ва имрӯз тиҷоратам рафта истодааст. агар ман мустаҳкамкунии биноямро анҷом намедодам, заминҷунбӣ ба тиҷорати ман ҳам нуқта мегузошт. ҷорҷ Рейн аз оне ки бинои тиҷоратии ӯ иҷоравӣ асту аз рӯи хулосаи коршиносон мустаҳкам гардонида нашуда буд, дар зилзила қисман осеб дид. ба қавли Ҷорҷ, дар баробари вайрон гаштани девор маҳсулоти мағозааш низ талаф ёфта буд, ки ба соҳибкор хисороти зиёди молӣ расонид. ин бино ки соли 1875 сохта шудааст, кӯҳантарин бино дар шаҳри Напа ба ҳисоб меравад ва ҳангоми заминҷунбии соли 2014 хисороти зиёде дид. панҷараҳо ва деворҳои қисмати рости бино вайрон шуданд. корҳои барқарорсозӣ хеле зиёд тӯл кашид. ба хотири эмин нигоҳ доштани тиҷорати худ, мо мағозаи сайёрро ташкил кардем ва ба кори худ идома додем. аммо дар ин айём шумораи мизоҷонамон хеле кам шуд, ки ин омил ба мо таъсири хеле зиёд расонид. сатҳиёби уқёнус 9 маротиба боло гирифт ва мо метарсидем, ки аз ин осеби бештаре мерасад. вақте ман дар киштӣ будам, ҳама ба замин фаромаданд ва як қисмати зиёди киштиҳо аз занҷираҳояшон канда шуда ба об рафтанд. маркази хизматрасонӣ низ зарари зиёде дид, аммо муҳимтар аз ҳама мардум осеб надид. танҳо як мард каме зарар дида буд, ки он ҳам бошад китоб аз ҷевон ба сараш зада буд. як қисмати киштиҳо, ки барои таъмир дар болои пойҳо меистоданд, ба замин афтиданд. баландии обе, ки дар вақти заминҷунбӣ бархост, аз 1 метр ҳам баландтар буд. ҳама ин заминҳои кафидае, ки дар роҳ мебинед, омилаш заминҷунбист. аз маҳаллаи мо хати заминҷунбӣ мегузарад, ки ҳама онро медонанд. ба ҳамин хотир пайваста омодагӣ мебинанду дороворӣ ва маводи озуқаро захира мекунанд. барои мисол, шахсан худи ман об, газ, маҳсулоти хӯрока ва ҷиҳози лозимаро дар киштиам захира кардам, ки он барои 3 рӯзам басандагӣ мекунад.
ҳамасола дар шаҳри сан франсиско намоиши имкониятҳои нерӯи ҳарбии ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи калифорния доир мегардад. дар баробари намоиши имконоти техникаи нави ҳарбии ҳавоӣ инчунин чӣ гунагии расонидани кӯмаки аввалияи тиббӣ низ аз ҷониби низомиён ба сокинон муаррифӣ мегардад. ба қавли мутахассисон ҳамкорӣ бо аҳолии осоишта имкон медиҳад ки худи мардум кӯмаки аввалияи тиббӣ ва роҳҳои наҷотбахширо аз бар намоянд. дар ин сурат имкон аст ки ҳангоми сар задани офати табиӣ мардум низ бевосита ба зарардидагон кӯмаки аввалияи тиббӣ расонанд. мо дар ин намоишгоҳ кӯшиш мекунем ки бештар бо мардум кор кунем, зеро дар аксари ҳолатҳо ҳангоми сар задани офати табиӣ чӣ заминларза асту чӣ сӯхтор ва ё обхезӣ аввалин шуда мардуми осоишта зарар мебинад ва маҳз худи аҳолӣ метавонанд дар кӯмаки аввалияи тиббӣ ва наҷотбахшӣ ба зарардидагон саҳмгузор бошанд. маъна ин хаймаҳое ки шумо мебинед нуқтаҳои мустаҳками тиббӣ мебошанд. дар ин хаймаҳо мо оғоз аз ёрии аввалияи тиббӣ то амалиёти ҷарроҳӣ мегузаронем. технологие ки мо аз он истифода мекунем ҳозиразамон буда ҷавобгӯи талабот ҳастанд. мо кӯшиш мекунем ки дар чунин чорабиниҳо бо худи мардум кор карда имконоти доштаамонро ба мардум фаҳмонем. ба иттилои зилзиласанҷон агар хати сан андреас ҳаракати худро давом диҳад ё шиддат гирад, аз эҳтимол дур нест ки як қисми калифорнияи ғарбӣ ба ҷазираи алоҳида табдил ёбад. дар сурати иваз шудани хусусияти ҳаракат қабатҳои тектоникии замин ба он оварда мерасонад ки қабатҳои алоҳида ба ҳамдигар зичӣ пайдо кунанд. яке аз хатҳое ки дар системаи сан андреас ҷойгир асту доимо ҷунбишро ба амал меорад аз миёни шаҳри напа мегузарад ва биноҳое ки вайрон шуданд шумораи зиёдашон болои ҳамин хат ҷойгир буданд. барои бартараф кардани хисорот ва пешгирӣ аз талафоти моддиву ҷонӣ акнун масъулон бо аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. дар баробари ин 10 сол мешавад ки барномаи огоҳсозии аҳолӣ аз хатарҳои заминларза амал мекунад. барои вусъати корҳои тадқиқотиву омӯзишӣ миёни донишгоҳҳои калифорния ва вашингтон тадқиқотҳои густурда идома дорад. барномаи огоҳсозии аҳолӣ миёни олимони зилзиласанҷи донишгоҳҳои ин ду штат ба роҳ монда шудааст. Earthquake, moderate shaking expected. And the red is the dangerous shaking. чунин садо мардуми амрико хусусан сокинони иёлати вашингтонро аз заминҷунбӣ ки акнун пешгӯӣ мешавад огоҳ хоҳад сохт. чунин системаи огоҳсозӣ барои сокинон аз ҷониби мутахассисони соҳа ба хотири кам кардани талафот ҳангоми рух додани зилзила мебошад. ин системаи огоҳсозӣ танҳо 11 сония пас аз ба қайдгирии ҷунбиши қишри замин дар нуқтаи асосияш ба кор медаромадааст. аз сабабе ки дар минтақа заминҷунбӣ ва вулкан зиёд ба қайд гирифта мешавад, барои ҳамин мо хостем онро дақиқтар зери назар гирем ва тадқиқотҳоро вобаста ба зуҳури онҳо анҷом бидиҳем. мо бисёр заминларзаҳоро ба қайд мегирем ва кӯшиш мекунем ки пештар аз ҳама иттилоъро ба мардум расонем. талош мекунем ки заминҷунбиро ҳарчи пештар дақиқ кунем. мо танҳо ҳамон лаҳза метавонем аз заминҷунбӣ хабар расонем ки он ба вуқӯъ ояд. огоҳии мардум аз чӣ вобастагӣ дорад? аз он ки ба нуқтаи асосии заминларза наздик бошанд. мо метавонем ки ҳамагӣ якчанд сония пештар онро аз зилзила воқиф созем. агар нуқтаи асосии заминларза дуртар бошад, масалан дар уқёнус дар масофаи тақрибан 1000 километр ҷойгир шуда бошад, то ин ҷо омада расидан мо якчанд лаҳза пештар метавонем ба мардум иттилоъ расонем. ҷон виделе директори шабакаи сейсмологии пасифик норвести донишгоҳи вашингтон аст. чанд соли охир мешавад ки ӯ оид ба ҷунбишҳои қишри замин тадқиқот мегузаронад. омили асосии сарзадани заминҷунбии навбатиро ҷон виделе дар хати каскадия маънӣ дод мекунад. каскадия яке аз хатҳои хатарноктарин дар амрико ба ҳисоб меравад. хати сан андерс хатарнок ба он хотир аст ки миёни шаҳрҳои калон мегузарад. хати каскадия ба он хотир хатарнок дониста мешавад ки имкони ба вуҷуд овардани заминларзаҳои то ба 9 балларо дорад. дар бораи хати каскадия ҳаминро мегӯям ки ин хати заминларза аз канада оғоз ёфта то калифорния тӯл мекашад. дар ин хат замини амрикои шимолӣ зери оби уқёнуси ором бархӯрда, замини уқёнуси ором зери қишри замини амрикои шимолӣ медарояд ки боиси заминларзаи то ба 9 балла шуда метавонад. номи каскаде аз занҷираи вулқонҳои каскада пайдо гаштааст ки дар минтақаи мазкур ҷойгиранд.
طبق اطلاع агентии федералӣ оид ба идораи ҳолатҳои фавқулода дар сурати ба вуқӯъ омадани заминҷунбии шиддатнок ки асосаш ҳаракати хати тектоникӣ дар тарқиши Каскадия аст, 13000 одам ба ҳалокат мерасад. Тимоти Уолш, саргеологи бахши муҳити зисти идораи геология ва сарватҳои заминии Олимпия дар иёлоти Вашингтон мебошад. вазифаи Тимоти аз харитасозӣ ва муайян кардани минтақаҳои хавфдошта иборат буда, ӯ талош дорад ки бо чунин усул ҳукумат ва мардумро аз минтақаҳои хавфнок огоҳ созад. умили асосии заминҷунбиҳо қабатҳои тектоникӣ ва ҳаракатҳои он мебошад. сангҳое ки бо рангҳои кабуд ишора шудаанд аз тарафи ғарб меоянд ва сангҳои қаҳваранг аз самти шарқ ҳаракат карда бо ҳам бархӯрд мекунанд. аз рӯи ҳамин фарқият миёни онҳо 3.5 метрро ташкил мекунад. мо ба хулосае омадем ки дар мавзеи мазкур заминларзаи 7 балла ба вуқӯъ омадааст. ҷолибияти дигар дар он аст ки замин аз ду тараф ҳаракат мекунад. самти якум аз ҷониби шарқ ба ғарб мепайвандад ва замин аз ҷониби уқёнуси ором ба самти шимол ҳаракат мекунад. ин масъала хеле ҳассос аст, зеро ҳаракати замин дар ду самт мушоҳида мегардад. маънаи ин чизеро ки шумо дар диаграмма мебинед, қишри замин дар назди соҳил бо ҳам бархӯрд мекунад. дар ин ҳол як қишри замин зери материк ҷониби уқёнус меравад ва боз уқёнус онро ба тарафи шимол тела медиҳад. чуноне ки мебинед, қишри замин дар ду самт ҳаракат мекунад. طبق اطلاع زلزله‌سنجان در مرکز آمریکای شمالی عمق قدیمی به حرکت موجود است. طبق پیشگویی‌ها دیر و یا زود آن به فشار مقاومت نشان داده، آمریکای شمالی به خوان فوکا برخورد می‌کند. در این مورد اگر قسم جنوبی کاسکادیا حرکت کند، پس ماگنیتودای جنبش زمین از 8 تا 8.6 بال را تشکیل می‌دهد. اگر مرکز سوبدوکسیا زیر قطعه حرکت کند، پس جنبش زمین از 8.7 تا 9.2 بال را تشکیل خواهد داد که این خسارات زیادی را به بار خواهد آورد. در دوام حرکت قطعه به سمت شمال و غرب، قشر زمین از کالیفرنیا تا کانادا در دوام چند دقیقه 2 متر فرو می رود و بعداً به سمت غرب حرکت می کند که 10 تا 30 متر را تشکیل خواهد داد. قسمت زیادی این حرکت در اقیانوس رخ داده آب اقیانوس را به جنبش می آورد که در نتیجه آب فشاری بلند پیدا کرده به قسمت غرب جزیره های ژاپن حرکت نموده، قسم دیگری آن به سمت ساحل شمال آمریکا حرکت خواهد کرد. در این وقت دیواری آب با درازی 900 کیلومتر به سمت قطعه در دوام 15 دقیقه بعد زمین جنبی به ساحل می رسد. پس از آرامشوی سونامی منطقه زیر آب مانده به کلی خراب می گردد. اما تلفات جانی تا کدام اندازه کم و یا زیاد می گردد از موسم، وقت و ساعت لرزش زمین وابستگی دارد. این مسئله از آن وابستگی دارد که زمین جنبی در کدام فصل سال و وقت و ساعت به عمل می آید. اگر این حادثه در زمستان شبانه رخ دهد، در این حال احتمالیت هلاکت تا 20,000 آدم وجود دارد. رفت این حادثه در تابستان روزانه به عمل آید، احتمالیت هلاکت 100,000 نفر وجود دارد. زیرا در این منطقه سیاحان نیز در ایام گرما برای استراحت میآیند. ما انیق نمیتونیم گوییم که چقدر تلفات جانی می شود، لیکن همین رو گفته می توانیم که هلاکتی تا به 100,000 نفر موجود است. با حکومت ما همکاری کرده ایستاده ایم. در این راستا ما نقشه کوچانیدن مردم را نیز پیشنهاد کرده ایم. چونانه که در خریطه می‌بینید، در خریطه جای‌های جمع‌شوی آدمان پس از رخ دادن حالت‌های فوق‌العاده با حرف ا اشاره شده است. با خطهای سرخ راه‌های به آن جای‌ها رفتن را اشاره کرده ایم. مردم باید دانند که هنگام حالت‌های فوق‌العاده به کجا و با کدام طرف روند و کمک اولیه را از کجا گیرند. این خریطه در تمام منطقه‌های نزد ساحلی تقسیم کرده می‌شود. جوان گامبرگ همچون کارمند اختیاری در تشکیلات دولتی تحقیقات گئولوژی فعالیت می‌کند. عین زمان او تحقیقات اوید به زمین‌لرزه‌های خرد پس از جنبش‌های عظیم را گذرانیده ایستاده است. هدف تحقیقات معین کردن منطقه‌های خطرداشته است. اون نتیجه به دست آورده را به حکومت پیشنهاد می‌کند. هدف یکم تحقیقات وابسته از حالت است. عالمان به حکومت و مردم توصیه می‌دهند که در زمان رخ دادن زمین‌لرزه‌های خرد چگونه رفتار باید کنند. هدف دومی تحقیقات معین نمودن دوامناکی زمین‌لرزه است و باید که در نتیجه خلاصه تحقیقات به حکومت سیاتل پیشنهاد کرده شود. حکومت شهر باشد از روی توصیه عالمان نقشه شهر را کشیده واقف می‌گردند که در کدام منطقه زمین‌لرزه زیاد می‌شود و تا کدام اندازه خسارات وارد می‌گردد. در این ردیف نقشه ساختمان انشاءات شهر نیز به توصیه عالمان مطابق کرده می‌شود.
агар аз рӯи омор гӯям заминларзаҳои эҳсосшаванда дар як сол аз 10 то 12 маротиба ба қайд гирифта мешаванд. заминҳои ин ҷо ба заминҳои ҷопон монандӣ дорад. дар япония соли 2011 заминларзаи сахт ба амал омада буд ва мо ҳам интизори чунин заминларза ҳастем, зеро ҳар 500 сол як маротиба ҷунбиши сахти замин ба вуқӯъ меояд. тибқи маълумоти оморӣ заминларзаҳои заифтар нисбатан кам ба қайд гирифта мешаванд. барои ҳамин ҳам мо зилзилаҳои баландшиддатро интизорем. мутаассифона пешгӯии заминларзаҳо то ба ҳол ғайриимкон аст. аммо мо дақиқтар медонем ки солҳои 1700 чунин заминҷунбӣ бо шиддати баланд ба амал омада буд. охирини он ҳамон заминларзаи япония дар соли 2011 аст ки сунамиро ба бор овард. аммо ҷопониҳо заминҷунбиро эҳсос накарданд, зеро маркази зилзила дар наздикии амрико буд. аз оне ки ин ҳодиса сунами баландиқтидорро ба бор оварад, мардуми Япония зарари зиёде диданд. мо омӯзиш карда истодаем ки рафту дар Сиэтл сунами шавад, чӣ кор карда метавонем? ман гуфтам ки ҳар 500 сол заминҷунбӣ мешавад, аммо нагуфтам он боз кай ва дар кадом сол рух медиҳад. шояд ин ҳодисаи табиӣ фардо ва 150 сол пас ба вуқӯъ ояд. инаш дақиқ нест ва касе пешгӯӣ карда ҳам наметавонад. танҳо омӯзиши қишри замин лозим асту тахминҳои эҳтимолӣ. имрӯзҳо аз рӯи пешниҳоди олимони соҳа тамоми сохторҳо омодагии хоса мебинанд. агар ки наҷотбахшон барои офатҳои ногаҳонии табиӣ омодагӣ бинанд, пас аз рӯи огоҳии пешакӣ худи мардуми минтақа низ муаззаф шуданд ки барои 30 шабонарӯз захираи озуқаи оби ошомиданиро таъмин кунанд, зеро ҳангоми рух додани ҳодисаҳои фавқулоддаи табиӣ дастрасӣ ба хӯрокаи об маҳдуд мегардад. бале, ҳамкорӣ бояд ҳама вақт вуҷуд дошта бошад, вале пеш аз рух додани ҳолатҳои фавқулодда ҳамкорӣ намуда сатҳу сифати омодагиро мо бояд донему мардумро ҳамаҷиҳата фаҳмонем. дар ин сурат ҳолатҳои фавқулодда имкон дорад ки беталаффути ҷонӣ пушти сар карда шавад. якум қадам иборат аз сохтани нақшагирист. дуюм аз маълум намудани кадом сохторҳо дар ин ҷода кор мекунанд. сеюм кадом таҷҳизотро ба мошинаҳо насб кардан лозим меояд. чорум ин муайян намудани гурӯҳҳои осебпазир аст ва панҷум бошад мо бояд донем ки сохторҳои марбута ва мардум барои ҳолатҳои фавқулодда то чӣ андоза тайёранд. ин нишондод имконият медиҳад ки мо дониста бошем то кадом андоза қудрат дорем ба мардум кӯмак расонему ҳамзамон ҳолати рухдодаро ба зудӣ рафъ созем. Plans are activated immediately. бино ба иттилои агентии федералии оид ба идораи ҳолатҳои фавқулоддаи иёлоти муттаҳидаи амрико, заминларзаи каскаде боиси марги 13 000 сокини иёлоти муттаҳида ва Канада гардида, 27 000 дигар эҳтимолияти бардоштани ҷароҳатро доранд. олимон пешгӯӣ мекунанд ки беш аз 1 миллион нафар ба паноҳгоҳ ниёз пайдо мекунанд ва ба 2.5 миллион нафар озуқаворӣ ва об лозим мешавад. ҳама вақт муҳим аст ки тамоми сохторҳои дар ин омодагиҳо ишрокунанда вазифаҳои дар наздашон бударо донанд ва аз иҷрои он ба осонӣ бароянд. ғайр аз ташкилоти ҳукуматӣ, мо бо соҳибкорон ташкилотҳои динӣ, шахсони воқеӣ ки метавонанд кӯмак расонанд, ҳамкориҳои зич дорем. ин сохторҳо метавонанд доимо бо мо дар тамос бошанд. муҳимтарин чиз, омодагиҳо барои пешгирии ҳолатҳои фавқулодда бояд ҳатман коркард шавад, то ин ки мо худ омода бошем ва дар кӯмаку пешгирӣ аз хисороти ҳодисаҳои табиӣ саҳм гузорем. ин бисёр муҳим аст ки давлат ва аҳолӣ бояд дониста бошад ки дар кадом минтақа ва ё штат кадом намуди офатҳои табиӣ ба вуҷуд омаданаш мумкин аст, хоҳ табиӣ бошаду хоҳ сунъӣ. пеш аз ҳама аҳолиро бояд хабардор сохт. Cascadia Rising як тамрини бузурге байни се иёлоти Амрико оид ба пешгирии зарарҳои заминларзаи бузург ва сунами мебошад. мақсади асосии мо ҳамин буд, ки мо фаҳмида бошем то ҳукумати федералӣ, иёлат ва маҳаллӣ бо ҳамдигар чӣ гуна ҳамкорӣ мекунанд ва аз худ чӣ гуна ҳамоҳангӣ нишон медиҳанд. мо таҷрибае ки дар ОСО омӯхтем, дар тамрини Cascadia Rising истифода бурдем. тамрини гузаронида нишон дод, ки мо дар роҳи рост ҳастем. яъне мо имрӯз дар ҳамҷагӣ бо тамоми сохторҳои марбута кор карда истодаем ва мушкилиҳои дарпешбударо бартараф мекунем. ҳама ин талошҳои мо танҳо ба як хотир аст. ин ҳам бошад ҳарчӣ камтар кардани талафоти ҷонию молӣ миёни аҳолӣ.
ҳукумати амрико махсусан иёлати вашингтонро имрӯз пайдо гардидани ярж дар минтақаҳои баландкӯҳ ба ташвиш овардааст. Ба қавли масъулон, бо омили тағйирёбии иқлим имрӯз боришоти борон дар минтақа аз меъёри муқаррарӣ бештар шудааст. Ҳамин буд ки дар Вашингтон хамидани ярж ба амал омад ки 43 нафарро қурбон кард. Наздики 50 манзили истиқоматӣ пурра аз байн рафтанд. Дар маҷмӯъ хисороти молиро мутахассисон ба $100 миллион баробар карданд. агар ба харитае ки он бо кӯмаки дастгоҳи лайдер гирифта шудааст нигарем, дар он ҷо минтақаи хатарноки яржфароӣ нишон дода шудааст. Бояд дигар минтақаҳоро низ мо омӯзем ки дар он ҷойҳо то чӣ андоза хатарҳо вуҷуд доранд. Дар гузашта мо ҳеҷ фикр намекардем ки чунин хатарҳо ҳаст ва аҳамият ҳам намедодем. Вале пас аз осо мо ба омӯзиши ин гуна минтақаҳо шурӯъ кардем. Дар ҳамон минтақаи осо тадқиқотҳо гузаронда, обу заминро омӯхта иттилои бештаре гирифтем. ҳамчунин системаи лайдерон низ ба роҳ мондем ки тавассути он корҳои харитакашии лазериро анҷом додем. дар он ҷо мо маълумоти зиёде ба даст овардем. ҳатто тариқи чархбол низ мо ин мавзеъро аксбардорӣ кардем. акнун харитаи таҳия гардида ба мо кӯмаки хеле хуб мерасонад. агар дар бораи ярч гап занем, аниқ аст ки боз дар ин минтақа ба амал омадани он вуҷуд дорад, вале вақту соаташ барои мо маълум нест. шояд ин ҳодиса 1 сол пас, шояд 10 ва ё эҳтимолан 100 сол паси дигар ба амал ояд, чунки ин системаи мо танҳо дар ҳолати боронгариҳои пуршиддат фаъолият мекунад. агар хамидани ярчро дигар сабабҳо омил шавад, дар он ҳолат системаи назоратии мо кор намекунад. бубинед ки аз рӯи тадқиқотҳои мо ярчхамиҳои хурд ба амал меоянд, аммо чунин ярчхамии калонро мо бори аввал дидем. садсолаҳо пеш шояд ба ин монанд ҳолатҳо шуда бошад, аммо вақте ки мо аксгирӣ мекардем, андозаи ярчхамиро дидем. ман ҳамаи ин ҳолатҳоро дар раванди тағйирёбии иқлим мебинам. мушкили асосие ки имрӯз мутахассисон ба он рӯбарӯ гардиданд, ин худи аҳолист. аз рӯи қонун ҳукумати амрико ҳуқуқи кӯчонидани аҳолиро аз як минтақа ба минтақаи дигар бе ризояти онҳо надорад. имрӯз новобаста аз хатарҳои мавҷуда, аҳолӣ хоҳиши тарки манзилҳои худро ки он аз аҷдодонашон ба онҳо мерос мондааст надоранд. ба ҳамин хотир ҳукумати маҳаллӣ бештар бо сокинон барномаҳои гуногуни фаҳмондадиҳиро гузаронида, оид ба ҳолатҳои сар задани офатҳои табиӣ семинарҳои омӯзишӣ мегузаронанд. мутахассисон бар онанд ки на танҳо боришот, балки ларзиши замин низ метавонад ба хамидани ярч дар минтақаҳои кӯҳӣ оварда расонад. аммо дар кадом минтақа ярчро интизор бояд шуд, коршиносон то ба ҳол дақиқ накарданд. омӯзиши хати каскадия бисёр муҳим аст, зеро зилзилае ки дар япония шуд, даҳҳо ярчхамӣ ва фурравии қабати заминро ба амал овард. мо низ интизорем ки агар дар хати каскадия заминҷунбӣ ба қайд гирифта шавад, ҳатман ярчфароӣ низ аз эҳтимол дур нест. аммо мо дақиқ намедонем ки дар кадом нуқта ярчфароӣ ба амал меояд, зеро он технологияро надорем ки омӯзишро анҷом диҳем. аз навсозии заминҷунбии каскадия ки соли 1700 ба вуқӯъ омад, боиси омӯзиши васеъи ояндаи минтақаи субдуксия гардид. дар натиҷаи омӯзиш олимон ба хулосае омаданд ки дар давоми 10 000 соли охир дар минтақа 41 маротиба заминҷунбии мудҳиш ба қайд гирифта шудааст. агар 10 сол ба 41 тақсим карда шавад, фосилаи байни заминҷунбиҳо 243 солиро дар бар мегирад. бо дар назар дошти он ки охирин заминҷунбӣ 1700 сол пеш ба амал омада буд, ҳодисаи навбатӣ бояд ки солҳои 1972 ба вуқӯъ меомад. аз ин бармеояд ки заминҷунбии навбатӣ имкон дорад ки ҳар лаҳза ба амал ояд, ки барои муайян намудани вақту соати аниқи он олимону донишмандон бо ҳама таҷҳизоти дақиқбинашон оҷиз мондаанд. аз он ки офатҳои табиӣ пешгиришаванда аст, тамоми сохторҳои амрико баҳри амни мардум ва пешгириву бартарафкунии хисороти он чораандешӣ доранд.